табибони тоҷик дар ӯзбекистон 12 амалиёти пайвандсозии узвҳои инсонро гузаронданд. табибони тоҷик дар самти гузарондани амалиёти ҷарроҳии пайвандони узвҳои инсон ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гаштаанд. дар соли 2024 дар ҷумҳурӣ 298 амалиёти ҷарроҳии пайвандони узв гузаронида шудааст. дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ Ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ маълумот дод. ӯ гуфт ки айни замон дар Тоҷикистон бештар ҷарроҳии пайванди гурда ва ҷигар анҷом дода мешавад. аз 298 ҷарроҳии пайванди узвҳои инсон 192 амалиёти пайванди гурда ва 67 пайванди ҷигар мебошад ки 12 нафарашон кӯдакон буданд. дар 30% ҳолат узвҳо барои пайвандсозӣ аз хориҷи кишвар ворид карда шудааст. ба қавли Абдуллозода, табибони тоҷик дар самти пайванди узвҳои инсон дар Русия ва Эрон таҷриба андохтанд ва имрӯз мутахассисони моро барои гузарондани амалиёти пайванди узв ва дигар кишварҳо даъват менамоянд. аз ҷумла соли 2024 табибони тоҷик дар шаҳри Тошкенти кишвари ҳамсоямон Ӯзбекистон 12 амалиёти ҷарроҳии пайванди узвҳои инсонро гузаронидаанд. имконияти пайванди дил, рӯда ва ғадуди зери меъда низ вуҷуд дорад, гуфт вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода. хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram ва Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.